санаи 2 декабри соли ҷорӣ дар Душанбе вохӯрӣ иштирокчиёни аъзои созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ оиди мавзӯи нақши созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ дар таъмини устуворӣ дар Осиёи Миёна, самтҳои ҳамкорӣ ва дурнамоии мизи мудаввар ташкил шуд. Вохӯрӣ дар маркази тадқиқоти стратегӣ дар назди президентӣ бо ёрии ҳамкории дӯстони Русия баргузор гардид. Иштирокчиёни вохӯрӣ ба хулосае омаданд ки имрӯз муаммои терроризми байналхалқӣ ва экстремизми динӣ ба минтақа хатари ҷиддӣ эҷод мекунад. Қайд карда шуд ки чунин хатарҳои ҷиддӣ дар шакли гуногун кишварҳои иштирокчии созмони паймони амнияти дастаҷамъиро ба якҷоя андешидани чорабинӣ ва сари вақт онҳоро бартараф намудан водор месозад. Инчунин қайд карда шуд ки ба ҳаракат омадани гурӯҳҳои террористӣ вазъияти сиёсӣ ва ҳарбӣ дар ҳудудҳои шимолии ҳамсоя кишвари Афғонистонро мураккаб мегардонад. Иштирокчиёни мизи мудаввар ба хулосае омаданд ки ҳамчун як қувваи асосӣ ки бар зидди чунин хатарҳои аз Афғонистон оянда ба фаъолият даромадани созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ зарур аст. Инчунин зарурати беҳтар гардонии ҳамкори оиди мубодилаи афкор, тайёр кардани кадрҳо, таъмини кӯмаки техникӣ ба якдигар, гузаронидани амалиётҳои муштарак зидди терроризм зикр гардид. Бояд қайд намуд ки бо баҳонаи хатар аз тарафи Афғонистон, Кремл кӯшиш дорад то дар Осиёи Миёна мустаҳкам ҷойгир шавад ва бо ин хатари вуҷуд доштаи афғониро ба осмонҳо бардошта, ҳаммаслакони худ золимони лӯхтакмонандро ҳимоя менамояд. Дар асл ҳам Русия ва ҳам ҳокимони золими Осиёи Миёнаро ба вуҷуд омадани бедории исломӣ ҳамчун мафкурае ки ба хатарҳои муосир ва ба тамоми муаммоҳои инсоният ҷавобгӯй буда, чӣ дар Осиёи Миёна ва чӣ дар ҷаҳон бошад, ноором месозад.